салом ба ҳамаи тамошобинон. Салом нагуфтӣ ку Нилуфар? Салом нагуфтӣ? Мо имрӯз Нилуфар кати рогалики тайёр кардем. Ана ҳамин хел рогалики тайёр кардем. Рогалики дохилашда ҳичи нест. Ҳамин хел шакар кати кардам, болошда сахарни пудра пошидам. Тамом. Мана рогалики Нилуфар. мондам. Мана ҳамин қадар шуд. Якбора контейнерда гирифтам, то ки баъд бо тарелка бо контейнерда алоҳида нагирам. Аллакай берунам хел торик. Мо бегоҳи рӯзда кати дадаш Москва рафтестем. Мана Нилуфар аллакай давида буромада рафт. Ай ҳама дер монда мо. Дадаш гуфтанд ки тез чизасона пушида буроен. Дадаш кор боршон кати меран. Мо ҳамроҳи дадаш гуфтем чи дар корхона дашистан. Кати дадаш равем. Соат 9:05 аллакай берун торик. Кани торик айку мо Нилуфар кати манаму Москва омадем. Расидем, намедонам кадом тарафи Москва мо омадагӣ ҳастем. камтар ҳавои тоза буромадем, ҳаво беҳад нағз. Сад рафтем, куҷо мерем? Дари мошин кушодагӣ иста. Да, дарои мошин кушодагӣ, барои ҳамин светашам даргирон. Дадаш накуштиян светаша. Ҳозир дадаш ин дафъа буроян мегӯям ки дара маҳкам кунед, баъд мо вай тарафа да ҳеҷ ҷода нест ягон детская площадка, ягон чи нест. Мама, почему парк? Парк чимо мехоҳен рафтан? Кани парк нест инҷада Нилуфар. Дасташа кисачаштан додад. Мана мо торики да куҷо мада берун борон задиста? Майда борон. Да. Нилуфар аллакай тайёрай барои тайёр кардани хӯрокам. Видео кардан. Рости гап ҳамин хел ҳолатҳое мешавад ки фикр мекунӣ ки имрӯз чӣ хӯрок тайёр кунам. Ҳамин хел ҳолатҳо бисёртар дар он вақте ки аллакай маҳсулоти хӯрокат тамом шудааста ва мебинӣ ки чӣ маҳсулоти хӯрокам мондагӣ ҳаст ва фикр мекунӣ ки аз ҳамин маҳсулотҳое ки мондагӣ ҳаст чӣ хӯрок тайёр кунам. Тамошобинони гиромӣ, шумо низ ҳамин хел ҳастед ё ки не? Комментарияда ҳатман нависед. Ва имрӯз ҳамин як пачка макарон мондагӣ ҳаст. Имрӯз ҳамроҳ макарон тайёр мекунем. Макарон тайёр мекунем ё ки не? Макарон. Рафтем берун равем? Не, ман мошина намебурорум берун. Рафтем. Мегӯм берун равем, ҳамин мошинчае кати буроред мегӯем. Дождик да, ой, оста. Нӯшинен кататсакнен. Ака дастатона тар накунед Нилуфар. Тамошобинони гиромӣ,
мехоҳам ки шумо дар комментария ягон рецептҳое ки ба худи шумо маъқул аст, ягон хӯрокҳо ёки ягон шириниҳое ки ба худи шумо маъқул аст ва шумо ҳамон вақт тайёр мекунед, ҳамон бо рецепташ ва тарзи тайёр карданаш ёки ақаллан ҳамин танҳо рецепташа. Лаббай. Шумо равен, ман аин тараф мерам. Равен. Ва шумо ақаллан ҳамон рецепташро нависед. Ман мехоҳам ки бо ҳамон рецепти тамошобин тайёр кунам ва дар ҳамон видео гӯям ки масалан кадом тамошобин ҳамин рецепта нависонд, бо ҳамин рецепти ҳамин тамошобин ман ҳамин хӯрокро ёки ҳамин шириниро тайёр кардам гуфта. Ҳатман дар комментария нависед ягон чӣ хел гум хӯрокҳои ки необычный бошад, хӯрокҳое ки масалан дар ҳамин канал тайёр кардагӣ набошад. Дадаш мошинкати омадастанд. Барои ҳамин тамошобинони гиромӣ ман интизор ҳастам. Дар оста мошина ист. Да шумо истед. Барои ҳамин тамошобинони гиромӣ ман интизор ҳастам. Нависен комментарияда. Оҳо. Дадаш дига кор намеран, чӣ мошини шумо даровардастанд? Нилуфара бина. Нилуфар, оста мошинай. Оста равад. Рецептҳое нависен тамошобинони гиромӣ. Насиб иншоллоҳ ҳамроҳ тайёр мекунем. Ман ягон рецептро интихоб мекунам ёки тамошобинон чӣ қадаре ки бисёр лайк монанд агар интихоб кунанд, агар тайёр мекунем ҳамроҳ. ҳатман ман ҳам хел мехоҳам ки тайёр кунем бо рецепти тамошобинон. Тамошобинони гиромӣ, макарони мо ҳам тайёр шуд. Ана ҳамин намуд болаззат менамояд. Беҳал макарони хуб ки начаспидак, ҳамин хел хушрӯ истодан. Ана ҳамин хел шудан. Шумо низ ҳатман тайёр кунед. Ба ҳамаи шумо иштиҳои таом. Шумо чӣ мехоҳед? Мана макарон тайёр шуд. Шавҳарам кефир овардан. Насиб шаб ҳамроҳ пирог тайёр мекунем. Тамошобинони гиромӣ, дар охири ҳамин влог ҳамроҳ пирог тайёр мекунем бо кефир. Хуб, маҳсулот барои мо ба мо лозим аст 4 дона тухм, 2 қошуқ шакар. Боз агар шумо хоҳед ширинтар, метавонед ки бисёртар шакар андозед. Мо он қадар аз ҳадди баъд шириниро дӯст намедорем. Барои ҳамин 2 қошуқ меандозаму бас. Ва боз ба мо лозим аст 200 мл кефир ва 100 мл дига равған меандозем. Акнун ҳамашро бо миксер лат мезанем. ҳамаи маҳсулотҳоро омехта кардем. Акнун разрихлитель меандозем ва ордро меандозем. Дар инҷо 250 грамм орд мебошад. ҳозир камеашро меандозем. Мебинем ки кани хамир чӣ хел мешавад. тамошобинони гиромӣ, хамири мо бояд ки ана ҳамин хел шавад. Ман ҳамагӣ 200 грамм ордро андохтаму тамом. Ман аллакай ба деги мультиварка пергамени бумага мондам ва каме равған молидам. Акнун хамирро меандозем. тамошобинони гиромӣ, пироги мо низ тайёр шуда аллакай. ҳозир дарунаша нишон диҳам. дарунаш низ ана ҳамин хел хушрӯ тайёр шуд. Пирог нағз дам кардак. Дар ҳақиқат дар мультиварка пирог бениҳоят нағз мешавад, болаззат мешавад, хушрӯ дам мекунад ва аз ҳадди баъд чӣ хел гум хушк намеояд, яъне сухой намешад ҳамин дохили пирог. ин хел пирогро бисёртар Нилуфар дӯст медорад. Беҳад нағз бо иштиҳо мехӯрад ҳамин хел пирога. барои ҳамин мо ин хел пирогро тез тайёр мекунем ҳамин мультиваркада. дар як ҳафта 2 бор, ҳатто мешавад ки 3 бор тайёр мекунем. барои он ки дар як рӯз ин пирог тамом мешавад. як кас омадест. шумо куҷода буден?
Вай игрушка хоша бина ну. Пацаня. Рафтим. Вот всё. Игрушка хоша нишон цят. Кани нишон цят игрушка хоша. Это машина. Машина ша бина ну. Это машина. Вай, бочи доштай. Бочи дигароша нишон цят кани. Ну, собирать книнохи. Папа. А где она кошка? Мяу. Кошка шкани. Она ожарена. Кошка ша гум кардиен алакай. Да. Гум шдай алакай. Один нешь. Один нест мана. Зуб нешь. Чи нест? Она зуб нешь. Она зуб нешь. Она жирная. Ходите нешь. Это же нельзя. Домик сохтестен шмо. Это домик. Ама домик. Чейн. Домик. Домик. Где домик? Инаш чей? Ясный. Красный ваяш чей? Жать. Зайчик. Вот так. Вот жать. так, мана. Анна. Вот так. Анна. Жатик болё. Зайчик выдаю. И не вынеша баламон. Кани собачка. Мон. Или тиколота. Ваяш чей? Зеленый. Зеленики. Розовый. Ченохи ваю? Нет. И косит. Кусач. И жаба косит. Это жаба. Собачка. Чиду дестин собачка, да? Ой-ой. Ой-ой-ой. И кикимон. И косит он и меня. Я! И машина, кабина, машина. И машина, мон. Там. Это как-то машина. Вот так. Она машина была. И машины, когда-то машины мои. Мама. Это какой-то домик здесь. Ой-ой-ой. У нас домик здесь. Мама, домик здесь. Жмон. Мон. Мама, ты жмон. Кидёда монам шамана. Спасибо, мон. И кишка. Еще морковка. Это морковка. Она вкусняка морковка. Ясни пануна. Ясни яблоко. Кушай. Кобыле. Косита. Это зеленый. Лягуша. Томата банана, где такое бажин? Где колечки бажин? Колечко жаба. А ты же бабка рад потом косита. На халёпа. Маленький. Мама. Маленький. Зеленый. Мама, зажатика. Это разговор, уже не ша. А ты так пи-пи-пи. Ой-ой-ой.